агар хоҳиши аз рӯи библия зиндагӣ кардан ва ҷавононро дар роҳи худо дидан хоҳед, аз муносибатҳо оғоз кунед. аксарияти волидайн безобита ҳастанд ки фарзандонашон масеҳро шиносанд, дар роҳи ӯ инкишоф ёбанд. лекин бисёре аз падарон ба ин кор хунукназарона рафтор мекунанд. суханони ҳавори Павлусро мехонем. нома ба Румиён боби 15 ояти 18. ӯ менависад: муттеъ кардани халқҳо бо сухан. бисёриҳо мегӯянд: дида истодаед, кӯдаконро таълим диҳед, дар майнаи онҳо ростиро ҷой кунед. медонед ки дар тӯли солҳои хидматгузорӣ чиро фаҳмидам? 50 сол аст ки ҷаҳонро мегардам, ба ҷавонон хизмат мекунам. ҳазл кунам, ҳангоме ки ин корро сар кардам, баҳри мурда ҳанӯз намурда буд. ва тамоми ин солҳо падару модарон наздам омада мегӯянд: бо духтарам чӣ кор кунем? моро бад мебинад. писарам нашъаманд шудааст. медонанд ки хизмати ман ба ҷавонон бахшида шудааст. маро ба хонаҳои худ даъват мекунанд ва мехоҳанд ки мушкилиҳояшонро ҳал кунам. ман бошам чунин мегӯям: аввал бояд фаҳмем ки дар оила чӣ гуна муносибатҳо вуҷуд доранд. агар хуб бошанд, ин гапи дигар. агар не, бояд тамоман дигар хел маслиҳат кунед. аз ин роҳ ҳамеша бо чунин савол сар мекунам: муносибатҳои шумо чӣ гуна аст? ва медонед, дурӯғ намегӯям. қариб ҳамаи падароне ки дар ин 50 сол бо ман вохӯрдаанд, як ҷавобро медоданд: мо дар хона дуо мекунем, библия мехонем. онҳо ба дарсҳои гурӯҳи ҷавонон рафта, дар он ҷо библияро меомӯзанд. ман бошад ба онҳо гуфтам: иҷоза диҳед пурсам, кане дар ин ҷо муносибататон? ҳар яке аз онҳо доир ба омӯзиши калом сухан мегуфтанд. ба суханони ҳаворӣ бармегардем. қайд кунед, Павлус менависад: муттеъ кардани халқҳо бо сухан ва бо амал. ба падарон гуфтаниам: агар ҳақиқатро таълим диҳеду аз рӯи он дар хона ва дар ҷои кор зиндагонӣ накунед, фарзандонатон аниқ аз ҳақиқат рӯй мегардонанд. аз муносибатҳо ақидаҳо ба вуҷуд меоянд. онҳо арзишҳоро фароҳам месозанд. арзишҳо рафторҳои моро муайян мекунанд.